ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали Нарх ТВ мо. Агар видеороликҳои мо ба шумо писанд омад, пас лайк гузоштан ва ба канали мо обуна шуданро фаромӯш насозед. Имрӯз мехоҳем шуморо бо нарху наво дар бозори ҷаҳон барои санаи 3 апрел ошно намоем. Санаи 3 апрел дар бозори ҷаҳонӣ нархи нефт баробар ба $67.68 буда, нархи он то 0.54% поён омадааст. Нархи 1 грамм тилло бошад баробар ба $17.68 буда, нархи он то 0.0% боло рафтааст. нархи 1 грамм серебро бошад имрӯз дар бозор баробар ба $26.5 буда, нархи он то ба имрӯз то 0.18% поён омадааст. нархи платина бошад дар бозори ҷаҳонӣ баробар ба $1.26 буда, нархи он то ин замон то 0.32% боло рафтааст. нархи 1 литр гази моеъ бошад дар бозори ҷаҳонӣ имрӯз баробар ба $2.89 буда, нархи он дар имрӯз то 0.24% поён омадааст. ҳоло мутаваҷҷеҳ бошед ба қурби асъор. Бонки Миллии Тоҷикистон қурби расмии асъори хориҷиро нисбат ба сомонии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои санаи 3 апрели соли 2021 чунин муқаррар намудааст. имрӯз нархи $1 Иёлоти Муттаҳидаи Америко баробар ба 11 сомониву 32 дирҳам аст. нархи 1 евро бошад баробар ба 13 сомониву 73 дирҳам. нархи 10 рубли Русия баробар ба 1 сомониву 52 дирҳам. нархи 100 суми Ӯзбекистон баробар ба 1 сомониву 7 дирҳам. нархи 10 юани Чин баробар ба 1 сомониву 74 дирҳам. нархи 10 соми Қирғизистон баробар ба 1 сомониву 33 дирҳам. нархи 10 афғонии Афғонистон бошад баробар ба 1 сомониву 45 дирҳам аст.